3 минуты вақт ҷудо кӯ барои гапҳои ман. Чизе аст да ҳаётам, чизе аст ҳаётада. Байни мо риштаи умед буд ки ӯра банди ғам кард. Ман киштии бахта сохтум ки ӯра ғарқи ёб кард. Да ҳаётам як орзу буд, диққати ман бумони орзуи хандата доштам. нағзе дидам айростӣ неке бадви рӯзое ки даимо зайни чиди рафторат қадим дигар шид ҳаромаким гунаҳгорӣ. Ту мара як бор пурсиди ҳоли саломатима, ту мара як бор пурсиди аҳволи зиндагима. барои дидани ту қарз мегирифтим ай ҳама ки да пешат сарбаланд бошам бигардем байни ҳама. некем бугӯ то кай я фиребит кунам, неке бугӯ то кай я фиребим кунӣ. ман ҳоли мефаҳмонам ту да ҳоли ҳаррӯзама. ту худат хулоса барор мести ё ки мериема. ман ҳаррӯз кор мекунам хунники да дамои ка гар мешавам. аму вақте суханот да ёд меоя зиндагӣ шоҳонане бачаи камбағалам. агар ту қатъи мамони ҷонма барои ту ман метам фаҳмида гапҳои мара. ҳатто дидагоби чашма да пеши ман розӣ буду қатъи ман мондана. неке пешим рафт ӯ ҳаром дигар наёмад. сабр бачаи камбағал ба и тақдири номад. чикор кунам э худо дилам пури дардай гумроҳ шидам дар ҳаёт. то қагирам охи сахтай ту як бор мара бин аҳволи ночор маби. овози хаста маву чашмои хушор ма надид. маи ту мера майли неке ёди ту намера. маи ту мера майли гузашта бар намегарда. шамоли сахт шававу дунё переворот шава. якум рӯзи вохирӣ мон ҳарду чашмам кур шава. набинам и қадар да набинам маи қайғама. набинам ошиқ нашам бумонам да дилам санга. аввал ошиқ набудам да лабои ма ханда буд. омади рафти бади ту дидам ма кайфи банга. хумори ту мегирифт мерафтам ма пита чоку. мезадам маст мешидам мегуфтам ки дил ма чоку. биги ту мери хита биги ту азоб накашам. да кӯчалу бочим гуфтам налкаша арому бом дур шуди аз ҳаёти талхи ман. сабрам биде дуршам. кур гаштам аз ишқи нокоми ту. сабрам биде созшам. дур шуди аз ҳаёти талхи ман. сабрам биде дуршам. кур гаштам аз ишқи нокоми ту. сабрам биде созшам.